салому алейкум дӯстони азиз, хушомадем ба канал. дар навори имрӯзаи мо квартира ва хонаҳои заминӣ мебошад. эҳтиромона хоҳиш мекунем касоне ки дар канал подписатсия нестем, подписатсия кунед, лайк монед. дӯстони азиз, дастгирӣ кунед. дастгирии шумо барои мо хеле муҳимай ва заҳмат набошад. наворо поделитсия кунед. касоне ки хонаи фурӯшӣ дорад, замини фурӯшӣ дорад, квартираи фурӯшӣ ё ягон чизи худро гум карда бошад, муроҷиат кунед. реклама мекунем, рекламаш бесумма. Ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар Кӯлоб 9 микрорайон. Духонаga квартира дар 5 этаж қарор дорад. 48 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 140,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об светш ҳаст, ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти беҳтарин дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри Кӯлоб 10 микрорайон. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. фурӯхта мешавад бо нархи 177,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона бо баъзе чизу чорааш фурӯхта мешавад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. хона ремонти хуб дорад. харидор бошед, марҳамат, срочно хона фурӯхта мешавад. дер накунед дӯстони азиз. ина квартираи новостройкаи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе 65 микрорайон. духонаga квартира дар 1 этаж қарор дорад. 58 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 220,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона айни ҳоло коробка мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе 33 микрорайон. рӯпарӯи ресторани Симин. як хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 32 метр квадрат мебошад. фурӯхта мешавад бо нархи 255,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет дорад. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. хона ремонти нави замонавӣ дорад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ташаккури зиёд дӯстони азиз, ба дастгирии некатон. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар Данғара деҳаи Чортепа. аз роҳи калон 200 метр роҳ аст. 8 сотиқ замин, 3 дар хона бо коридор, кухни, баня фурӯхта мешавад бо нархи 100,000 сомонӣ бо савдо мешавад. ду кама санг рехтагӣ дар ҳавлӣ. фундаменти ҳарфи Г ҳавлӣ рехтагӣ тайёр мебошад. об свет ҳаст. хона айни ҳол коробка мебошад. хона сертификат дорад. харидори аниқ бошад. ҳуҷҷатоша ҳамаша 100% карда дар номашон метиҳанд. харидор бошед, марҳамат, рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамашон ватсап ҳаст. аз номи канал гап занед, ба шумо иншоалло арзон мекунанд. ина квартираи фурӯшӣ қарор дорад дар Қурғантепа, сари роҳ назди автодром. 4 хонага квартира дар 4 этаж қарор дорад. 90 метр квадрат мебошад. аз ду тарафаш балкони калон дорад ва боз подвалам дорад. фурӯхта мешавад бо нархи $26,000 бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷатҳош ҳамаш 100%. ремонти замонавӣ дорад. дар назди хона масҷид, мактаб мебошад. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. ина хонаи заминӣ фурӯшӣ қарор дорад дар шаҳри душанбе, ноҳияи фирдавсӣ. 1.5 сотиқ замин, 2 дар хона бо калидор фурӯхта мешавад бо нархи 285,000 сомонӣ бо савдо мешавад. об свет доимӣ ҳаст. ҳуҷҷат дорад. гирди ҳавлин маҳкам мебошад. ремонти хона миёна мебошад. хона алишам мешавад бо квартира. харидори аниқ бошад. рақамашон дар рӯи экран мешаванд. занг занед, аз соҳиби хона маълумоти бештарро дастрас намоед. дар рақамашон ватсап доранд.
اینا خانه زمینی فروشی قرار دارد در شهر دوشنبه ناحیه شاه منصور. 6 سوتیق زمین دو در خانه کوخنی بنیه فروخته می شود با نرخ 200,000 سومانی با سودا می شود. آب ندارد، حجتاش همش 100% خانه ریموند ندارد. خریداری انیق باشد رقمشان در روی اکران می شوند. زنگ زنید از صاحب خانه معلومات بیشتر را دسترس نمایید. در رقمشان واتساپ دارند. از نام کانال ما گپ زنین به شما انشالله ارزان میکنن. تشکر زیاد دوستان عزیز برای لایک های زیبایتان. خداوند از هر یک کدام شما راضی باشد.